салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оилати ҷ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. мо хостем дар нашри навбатии барномаи худ дар бораи суруди уф-уфи яке аз сарандаҳои ҷавону хушовод Фараҳноз Шарафова ба шумо маълумот дода бошем. Фараҳноз Шарафова имрӯз вирди забони аксари дӯстдорони савтунавоз. ӯ тавонист бо чанд таронаи марғуб мухлисони хешро пайдо намояд. имрӯзҳо клиптаронаи ин бонаи ҳунарро дар YouTube миллионҳо нафар тамошо карда ва ҳунари ин ҷавони зебо аҳсану офарин мехонанд. суруди уф-уфро аввалин маротиба Фараҳноз дар консерташ дар Австралия ки санаи 28 декабри соли 2023 баргузор гардида буд суудааст. ин клип дар YouTube канали Brand Entertainment Australia пешкаши ҳаводорон гашта онро қариб 850 000 нафар тамошо карданд. анонси ин таронаро дар саҳифаи инстаграми худи Фараҳноз ҷуда аз 485 000 нафар дида намуданд. Фараҳноз дар бораи ин суруд чунин гуфтааст: ин тарона як армоғони солинавӣ барои мухлисонам буд. Как стать самостоятельным и быть гордостью родителей за 4 шага? Первое. До 15 февраля зарегистрироваться на вступительные экзамены University of Central Asia. Сдать вступительный экзамен по английскому и математике. Второе. Получить финансовую поддержку, которая покрывает обучение, питание, проживание. То есть самостоятельно оплатить свое обучение своими знаниями. Третье. Переехать в классный кампус УЦА, где безопасно и живешь самостоятельно. Четвертое. Учиться на английском и освоить профессию, чтобы самостоятельно выбрать лучшую работу своей мечты. Успей сделать первый шаг, переходи по ссылке и начни свое путешествие. клиптаронаи мазкур тарҷума аз забони озарбойҷонӣ мебошад. бахтиёр раҳмониён яке аз мунаққидони соҳаи фарҳанг дар бораи суруд чунин гуфтааст: таронаи Фараҳноз ба ҷуз ҳамон ҷои ай уф-уф дигар ишколе надорад. радифу қофия риоя шудааст. ишкол дар ҳамин ки бояд на бо оҳанги рақсӣ, балки дар ҳавои навои ором сароида мешуд. баъдан ай ё уф гуфтан чӣ ҷои бадӣ дорад? ягон кас ба аъмоли худ дар ҷонамон занад уф мегӯем, ё ҳангоми пайдо шудани дарди ногаҳонӣ дар баданамон айро ба забон меорем. бадии кор дар ҳамин ки ай, ҳай ва уф бештар дар лаҳҷа ба кор бурда мешаванд. банда муқобили истифодаи лаҳҷа дар кори ҳунарӣ нестам. гап сари ин аст ки бояд ба ҷой истифода шавад. Фараҳноз ба ҷои ай уф-уф ёр ту ситамгор истифода мекард, дигар боқӣ шеър ишколӣ надорад. бисёре пешниҳод карданд ки ин таронаро нақд кунам. маҷбур шудам ки чанд маротиба ин сурудро бишнавам, чун дидам ки дар қиёс ба дигар ҳарзасурудҳо беҳтар аст. дар ин бора чизе нагуфтам. дар интернет ҷустуҷӯ кардам, дарёфтам ки асли ин тарона озарӣ будааст. дар шакли аслии тарона ай уф-уф истифода шудааст. онҳо низ чунин диданд ки ба шакл зудтар суруд ба қавме хит мешавад истифода кардаанд. ба гӯши мардуми мо танҳо ай ва уфи Фараҳноз расидааст. ба боқимондаи матн таваҷҷӯҳ накарданд. журналист Сайфиддин Шарифзода низ гуфтааст ки шеъри хуб аст, аз лиҳози қофия ва радиф ягон камбудӣ надорад, маъно ҳам дорад. маҳкамзода маҳкам рӯзноманигори тоҷик ҳам гуфтааст ин суруд гӯиши мардумист ва вақте овозхон дар Австралия суруд форсзабонон хуш истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки калимаи уф аввалин маротиба нест ки дар сурудҳои тоҷикӣ истифода шаванд. яке аз бонуҳои ҳунар ки марзҳоро тавонист бо санъати худ убур кунад, Шабнами Сурайё низ суруде бо номи уф дорад. бинандагони азиз, ин буд нашри навбатии барномаи Instaface ки манзури шумо гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилати ҷ интизор бошед.